салому дуруди бепоён дӯстони азиз, шоми ҳар як қадами шумо ба хайр боша, худо нигаҳбонтон боша ки ҳама вақт дастгири мо ҳастед. аввалаш парвардигор, мо ҳар як коре ки ба хотири худову ба хотири мақсад мардуми ниёзманду меҳтоҷе ки ҳастанд мекунем, дастгири шумо ҳастед дӯстони азиз, ва дастгири яъне ки аз ҳисоби телефонову камераое ки моро обеспечен мекунад бародармон ака кароматулло дар метрои Сарицуно ҳастед. Кимобайл 0101 ки рақамошам 0101 ҳастанд. бародарҷоно метавонед ки ба бовари ком, яъне ки ба сифати аъло аз ҳамаи бародарон харидорӣ кунед иншаалло. бо кадме ки бародари ман аст, шуморо ҳеҷ гоҳ ман подписчик намедонам. ман шуморо та ҳама вақт бародару хоҳар медонам ки дастгир ҳастед, яъне ки подписчик яке медора ка тамошо мекуна, шумо ҳам тамошо мекунед ҳам кӯмак мекунед. алҳамдулилло. бо агар аз номи бобоҷон 88 иншаалло ба шуморо бо скидка хуб мекуна. ин сухана фаромӯш накунед иншаалло. ман дар ҳеҷ видеом напурсидам, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дар ҳамаи видео лайкҳотона падирица кунед. ман саҳифаи бародарро бо дар поён мемонам, рақамоша дар рӯи экран, саҳифаи ҳамон инстаграмша, агар ки дар ютуб тамошо кардед рақамои телефониша иншаалло қатиш ҳамсӯҳбатша аз номи мо гап занед. метавонед дастгирӣ ай метрои Сарицуно доставка ба тамоми мақсад метавона равон кунад ба воситаи почта ба тамоми шаҳр ба Тоҷикистон равон мекунад. сифатошон хубанд алҳамдулилло, ба боварӣ ком мекунем. мо ҳар як кадаме ки бародарое ки дастгиришон мекунем, яъне реклама нест, ҳамчун бародар мо дастгиришон мекунем. вақте сухан мегем мо дар ин суханон ҷавоб мегем, ҳаракат мекунем ки одамои боварӣ хати сарукор кунем, дӯстӣ кунем. ба ҳамон хотир салом аз номи мо бирасонед, бигӯед бародарҷоно иншаалло доставкатон ба тамоми дунё бидуроед тамошо кунед саҳифаошона. урус қати як оятулло рафтем, алҳамдулилло беҳтарин тухфаҳо беҳтарин телефонҳоро харидорӣ кардем ба нархҳои арзон. худо нигаҳдортон. рафтем видеоро тамошо мекунем ва дастгирӣ мекунем, метавонем харидорӣ кунем. худо нигаҳдор. салому алайкум дӯстони азиз, алҳамдулилло. мо имрӯз омадем дар ҳамин магазини чӣ мегӯям нумушияй бисини тараф ина КМ мобил 0101 онҷо омадем. алҳамдулилло қати ака қори оятулло, ина қори оятулло айҷо харидӣ туфой киян ки туфат ака кароматулло. бале дӯстони азиз, дар метрои Сарицуно биёед иншаалло ба нархҳои арзон дар инами Кемобайл биёед дӯстони азиз 0101 метавонед ба ҳазир биёед. нархҳош валлоҳ қасам аз тамоми ҷо арзонанд. як бор дига ман ина нишонтон метим. ина инстаграмш, ина Кемобайл 0101 биё иншаалло. харид ба тамоми санъатш ҳастай, нархҳошу беҳтарин. алҳамдулилло моро ина падарка кардан наушники хуб, мақсад ба тамоми санъатш. бачаҳо метавонед ки ба биёи бо иҷаб ҷоштиям ҷои ремонти телефоне. қатъи наушникҳо чӣ қайси сурат дезади? акашам устои телефонам. бале бовария будаст. та телефон дорам. дар тир 3-4 похлак мезанад қори оятулло. хуб дӯстони азиз, рақамошро мемонем дар рӯи экран, дар сайтҳомо мепартем. шо биёед иншаалло дахед бародарҳо муҳоҷироанд. дӯстони азиз, наушникҳо мабти наушника додам падарка. ишам мо алҳамдулилло ҳам падарка. телефонам падарка. хулоса худо нигаҳбонтон боша. рақамошро дар рӯи экран мемонам. биёед гап занед иншаалло бо скидка мекунад. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.